ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Ташаккур дӯстон. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 293 баргузор гардид ва бояд гуфт ки ҳамаи иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда тавонистанд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Шон Стрикланд мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни Тай Туйвас ва Александр Волков хоҳад шуд. сеюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи шавқовар дар вазни 57 килограмм байни Манел Капе ва Филиппе дос Сантос мешавад. ҳамчунин дар ин турнир Ҷейми Маларки зидди Ҷон Макдеси, Насрат Ҳақпара зидди Лендон Кинонес ва боз дигар муҳорибаҳои шавқовар. турнир имшаб яъне шаби 9 ба 10 сентябр аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилка бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. ҳамчунин дар ҳол баъди анҷоми турнир мо муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд метавонед дар дилҳо вақти худ даромада муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо тамошо кунед. барои ҳамин ҳатман дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа обуна шавед. ҳозир боша суханҳои Ҳабиб Нурмагомедовро оиди чемпион Исраил Адесаня пешкаш шумо мекунем ки Нурмагомедов чемпионро таъриф кард. ман ҳамаи муҳорибаҳои Адесаняро тамошо мекунам ва дар ҳақиқат ҳис мекунам ки эҳтирофе ки Адесаня сазовор аст одамон ба ӯ намедиҳанд. агар ки ӯ камарбанди худро боз як-ду маротиба дигар ҳимоя кунад, пас ӯ дар як сатҳ бо Ҷон Ҷонс ҷой гирифта метавонад, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо бо ин суханҳои Ҳабиб розӣ ҳастед ё не? ва ба фикри шумо дар ин муҳориба Адесаня ғолиб шуда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. тобови ҷангори вазни сабуки UFC соҳиби камарбанди BMF Ҷастин Гейҷи орзу дорад ки карьераи Конор Макгрегорро ба анҷом расонад. рости гап ман орзу дорам. орзу мекунам ки карьераи Конор Макгрегорро ба анҷом расонам ва яқин донистан мехоҳам ки ӯ дигар баргашта наметавонад. Майкл Чендлер аллакай дуюм ҷангоре мешавад ки ман шикаст додам. а Конор боша зидди ӯ муҳориба гузаронидан мехоҳад ва ман фикр мекунам ки ин чиз дар ҳама саволҳо ҷавоб медиҳад. Конор бо ман ҷангидан намехоҳад ва ин чиз аён аст, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор охирон маротиба зидди Дастин Порие ҷангида шикаст хӯрда буд. ана Гейҷи бошад дар муҳорибаи охирони худ Дастин Пориеро ба нокаут равон карда буд ва соҳиби камарбанди BMF шуда буд. дӯстон, шумо муҳорибаи Гейҷи ва Конорро барои камарбанди BMF дидан мехостед ё не? метавонед фикротонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.